таҷлили иди каспии кормандони хоҷагии ҷангал ҳамасола якшанбаи ҳафтаи 3 моҳи сентябр дар мамлакат таҷлил карда мешавад. субҳи имрӯз дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ бахшида ба ин сана чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. дар он раиси вилояти Суғд ва муовини директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда тамоми кормандони муассисаи давлатии хоҷагиҳои ҷангали вилоятро табрик намуданд. хоҷагии ҷангал барои мамлакат яке аз соҳаҳои манфиатовар ва муҳим ба шумор меравад. гуфта шуд ки қариб 1400 намуд гиёҳҳои шифобахши худрой дар хоҷагиҳои ҷангали вилояти Суғд парвариш мешавад. ин ягон мовад дору лозим нест. агар ҳамина мо дуруст ба роҳ монем, он табиате ки имрӯз худои таоло ба Тоҷикистон додааст, чӣ хеле ки ҷаноби олӣ мегӯянд Тоҷикистон биҳишти рӯи замин аст, дар ҳақиқат ҳамин аст. мо бояд оидии масъала аз чӣ дар салоҳияти имрӯз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят аст мо дастгирӣ мекунем. аз тарафи роҳбари давлат низ ин корро дастгирӣ меёбад. раҳмат ки манам ҳамин сол ман иштирок кардам, қариб 23 намуд оҳуҳои ин хел вай питнисти ален буда вай мо дар вай сар додем минтақаи шаҳристон. мара ҳозир аллакай бо зиёд шудааст. дирӯз дар ноҳияи минтақаи ростраво будам, супориш додам ки ҳаминҷур чӣ парвариш карда мешавад. мана пешниҳод карданд ки мо метавонем ҳаминҷур бо қӯтоспарвариро ба роҳ монем. инам мо дастгирӣ мекунем, кор кардаро дар кор ки ҳамаш барои халқ, барои мардум, барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум равона шудааст. пеш аз ҳама ба худи кормандони хоҷагии ҷангал ки имрӯз ҳама шароитҳо ҳаст. мо бояд баҳонаҷӯӣ накунем, кор кардан дар кор. бовар кунед агар чӣ хеле ки имрӯз шароит ҳаст, кор кардан мо дар кор. ҷангалпарварони вилоят дар майдони 311 гектар ҷангалзори нав бунёд намуданд. инчунин дар майдони 25 гектар плантатсияи сафедро бунёд карда 18 намуди кӯчати ниҳолу бута ба миқдори 184 ҳазор бех фурӯхта шудааст. таъкид гардид ки баҳри оқилона ва самаранок истифода бурдани ҳар як қитъаи фоиданоки ҷангал бояд ҷиддӣ назорат бурда шавад, зеро суистифода намудани набототу ҳайвонот боиси нест гардидани бархе аз намудҳои растаниву ҳайвоноти нодир мешавад. мо бояд аз истифода оқилона истифода бурдани замин ишаз не ки мисол тамоми замин, тамоми он маҳсулотое ки ҳастанд ҳамаша пура 100% истифода барем. барои ҳайвоноту набототу барои паррандаҳо бояд гиёҳ дорем, но барои истеҳсоли маҳсулотҳои хоҷагии ҷангал, барои пурзур намудан, барои маблағҳои пайдо кардан ва зиёд намудани дарахту бутаҳо мо бояд саҳмгузор бошем. бояд дар тамоми хоҷагиҳои ҷангал чорабиниҳо қабул карда шавад. як соҳаи ҷангал барои ташкил намудани гӯямагар дарахтони сафедор, як барои ташкил намудани арчазор, барои санавбар, барои дигар намуд дарахтҳои бутаҳо ташкил намуд, боғҳои интенсивӣ ташкил намуд. дар ҳудуди вилояти Суғд 572 ҳазор гектар заминҳои фонди давлатии ҷангал мавҷуд мебошад. дар он ба таври умумӣ 9 хоҷагии ҷангал ва 1 хоҷагии воҳиди давлатии ниҳолпарварӣ фаъолият дорад. барои пешрафти дар баробари муҳофизату бунёду барқароркунии ҷангалҳо дар як навбат аз тарафи хоҷагии ҷангал дар самти хоҷагидорӣ корҳои назаррас анҷом дода шуд. дар соли ҷорӣ дар хоҷагии ҷангали вилоят зиёда аз 100 тонна зардолуи меваи тар ҷамъоварӣ карда шуд. дар назар аст ки то охири сола ҷамъоварӣ зиёда аз 270 тонн меваи анор ва дигар меваҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. хусусан ҷамъоварии гиёҳҳои шифобахш аз ҷумла ҳазориспандро ба мо ҳамин соли 2020 ба 29 тонна расондем ки ин дастовардҳо назар ба солҳои пешин хеле дастоварди хуб аст. зимни баргузории ҷамомат кормандони хоҷагии ҷангали вилоят аз ҷониби роҳбарияти вилоят ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурӣ қадрдонӣ шуданд. аз ҷумла собиқадорони соҳа сипосномаву тӯҳфаҳоро бахшида ба иди каспияшон соҳиб гардиданд. имрӯз дар миқёси вилоят парваришгоҳҳои Искандаркӯл, Соевотаи ноҳияи Айнӣ, Зарафшон дар шаҳри Панҷакент, Оқтоз дар ноҳияи Ашт, Хусавлисой дар ноҳияи Шаҳристон фаъолият дорад. инчунин тибқи барномаи давлатӣ ҳар сол
то 100,000 бех ниҳоли арчаи зарафшонӣ парвариш карда мешавад. Кормандону мутахассисони хоҷагии ҷангали вилоят ба хотири парвариши гиёҳу растаниҳои шифобахш, ҳайвонот, наботот ва нигоҳдошти парваришгоҳҳо ҳамарӯза кӯшиш ба харҷ медиҳад. дар анҷоми ҷамомат бахшида ба иди касбии ин соҳа барномаи фарҳангиву фароғатӣ баргузор шуд. гузориши Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.